не акай Аҳмад меган ай дараи Ясман, ай кӯчаи Сполинг, ай худи ҳоид, ай кунҷи дара, дараи Ясманҳо дар шаҳри Калининград повура ҷура. Ине аппарата нигаҳ кун, савзита партон. Ина аппарат шабӣ. Ина савзи майда кунад. Порча дар кор нест, нигаҳаш кун. Диде бачо. Ёд бигире ки чихел хаки як-ду тани анкер загем, ин болтороли мегирем, болти сол мезанем, аппарата краска менем шурӯ мешавад. Ина савзия чихел майда мена бачо. Ина савзидан инта майда мекунам. Ина инҷа медӯзаш. Барое ки бачаҳо барои хуту ёд бигирем, поюни чихелай, поюнира ина итайна трос қати мо кашидагӣ, чор кунҷа кардем, трос қати маҳкам кардем, ранги элак тран кардем. О, бофтагиша. Ана ҷура савзира мемонӣ, инами ина задаи сай мита. Хай ҷое ки мо анкер мондем, ина ёра болт мемонӣ, шурӯ ба зеб меша. Пока мо ҳамақадар времени ё. Ина ҷура мита савзира шарт майда мекунӣ, пур мекунӣ, оша мекунӣ. Ина бачо мо ира нишон метиҳем ки бо ёд бигире, шумо бо аймода зуртар ягон чи придумат кунед, айрӯи имора дида бо зуртар придумат кунед, партое дар интернета мо бо шумо биомӯзем зуртар. То что калай мо кор кард, то что соображат кардем, ина нами қадар мо соображат кардем, қадар мо фаҳмидем, тунистем, ина кардем. Гапта газаки дар интернетат мепартом барои бачаҳо. мо вақте ки ҳам бачаҳо бисёр ош дӯстдор ки буданд, бисёр қимтар буд барои савзӣ майда кардан, вақт ҳамчун кам буд. мо амра қатиями раис як чиштем ба як хулоса мо фикр кардем, нақша кашидем. 3 рӯз мо барои ҳамин станок фикр кардем, нақша кашидем, ба ҳамин хулоса омадем. Не ки бисёр чизи хуб аст. мақсад повура бисёр корша осон мекунад. ки модом ман вақте ки ва дистам майда мекардам, ҳамш хати 2 соат вақти ман дар ҳамин сахт мешид, ай пушкунӣ ва ай майда кунӣ. ҳозир чичен 1 соат пуш мекунам, майда мекунам, зербака силх мекунем. то мақсад ки ана оши ман то вақти муайяне ки соат 12 ба шом меан, оши ман дамтавақтагӣ ёрад. Ана ака бачаҳо инами чизе ки мо придумат кем, чанд бор оҳан спортид кем, чанд қадар мақсад не турбара, ана чанд қадар фикр кем, чанд бор хато кем, ҳами қадар бора зур мураси ҳам каламу кор кард, на придумат кем рост кем. шумо боша бачаҳо ин чизи моро бинед, ягон хулоса барои ягон чизи дига придумат кунед, партое интернета ки мо биомӯзем. ина мо чо что дунистем, тунистем барои ҳамаи одамое ки интерес нашувад, барои одамои интернет. Паноҳ ба худо бачаҳо.